ассалому алайкум тамошобинони азиз, ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, ассалому алайкум мухлисони азиз. Азиз мухлислар, ҳами birta лайк босин, мени каналимга обуна bo'lsin, беҳтарин bo'ladi. бародарони азизи ма, дар бораи YouTube камтарак маълумотон метиҳам ва каналҳои фурӯширо баҳри шумо тақдим мекунам. гӯшотана хуб бокунен. Чанд каналҳои фурӯшӣ дорам ки ҳамашон сум кор мекунанд. ва дар YouTube мисол бо каналотон проблема дора, ҳамаро ҳал мекунам. аз он ҷумла монетизатсия гирон мекунам. монетизатсияе ки мурдагиай гирон мекунам. шагиду ошибка дошта бошен сирхшидагиай ҳалаш мекунам. AdSense надорен ҳал мекунам. пин-код гирифтан дар корай гирифта метим пин-кодтон. налоги информатсия пур мекунам. инами налоги хитама пур мекунам. ин налоги хитай кунам худо дори маро тамошо дорӣ. ам налогтама пур мекунам. картаи хита дабоид мекунам. картаи хима не дионайт. картаи хита дабоид мекунам чоки симта хидат бигири бародар. ва бародари ма ҳамахели канал тайёр. монетизатсия, карта парта, ҳама чизиш 100%, налог, пин-код. фақат картаи хита дабоид мекунем, канала дахида даформид мекунем. канал дорои 1,5 дона подписчикай, монетизатсия, пин-код, налог, ҳама чизиш тайёрай бародари ма. канал ба миқдори 33,000 рублей срочно фурӯхта мешавад. касоне ки ҳамин тариқ каналҳоро орзу мекардед ва ҳамихели каналҳоро мехоҳед ки дошта бошед, пас ин ҳами шанс барои шумояй. ҳамин шанс аз даст натен. ҳамира харидорӣ кунен. видеоу идеи хитона ба мардум пешниҳод кунен. видеои шумо ки дар мардум маъқул шава, лайк мегузоранд, просмотр мегирен, комментария мегирен. ҳамо қадар лайку просмотру зиёд шудан гирифт, ҳамо қадар саҳми шумо дар сумкоркунӣ зина ба зина зиёд шудан мегира. бародарони азизи ма, ҳамин хеле шанс ҳастай дар YouTube. пас шумо чаро шанси хитона аз даст метеҳну ва ба кор шурӯъ намекунен? ман шумода ҳайрон мешам. ҳайрони шумо мешам. ҳайрон аз онам ки фурсати худро аз даст медиҳӣ, бародари хоҳари азизи ма. ва касоне ки ҳамихели каналҳоро дар ҳақиқат доштан мехоҳанд, пас дар номерои ки дар значок мондагиай ахириш 4300 WhatsApp имо дора, прамои занг назанен. дар роҳи подключатаи манами бардорум, хитона беҳуда ғам метен. фақат имо WhatsApp да занг бизанен, қайтон ҳам суҳбат мешем. ба он шарте ки харидори аниқ бошен занг бизанен. бародарони ма, ба ҳар як пуштики занг назанен ки ман инҷа 10 каналҳо дорум, видео мекунам, вақти сархорӣ надорум. инам хеле каданда вақт надорум. барои ҳамон касе харидори аниқай занг бизанен. майлаш бародарони азизи ма, боз як канали дигай дорои 38,700 дона подписчикай. канал эфир, сабшества, сюжет дора. канал монетизатсия время надора. AdSense дора. дар AdSense-ш $65 дора. пин-коди Тоҷикистонай. хитон монетизатсия гирон мекунен. ма бе монетизатсия суатош будаю, монетизатсия надорад, чота қабул накайсай. хулоса хитон меҳнат кунен. ма бе монетизатсия мефурӯшам. нархиш 50,000 рублей. харидори аниқ ки боши, боз як 50 дирам арзон карда мешава. боқӣ ҳаматона ба Аллоҳи меҳрубон меспорам. то видеои оянда боша. мисол ждат кунен, лайка бимонен, видеоро ба ҳама тақсим кунен, поделиться кунен. аз шумо ягон сум пул намерава. ҳама я лайки бепула бимон, видеоро боша поделиться кун. мумкин ягон одам ҳамин видеои маро мебина, ҳамин видео маъқул мешава, ҳамин канал маъқулш мешава, харидорӣ мекуна. худо аз ҳамаи шумо розӣ боша. азизони ма, то видеои оянда бо мо бимонен. худо ҳофиз.